ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созаин хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. омади сразу як дона лайки бепила пешониш дабиза ва навори имрӯзара бо диққат гӯш кунед ки имрӯз 27 январи соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 121 сомонӣ. дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кунед ки ма да чӣ рӯй кардагиам ва чира гап мезанем. ана мошини Nissan Maxima астай, мошини Lada Largus астай. хонаҳои заминиро гӯш кунед. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Варзоб, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Кӯлоб. квартироро гӯш кунед. квартирои аз он астай дар шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Турсунзода, шаҳри Хуҷанд ва як квартираи арзон астай дар шаҳри Душанбе. қызиқи видео ҳамие ки як хонаи заминия 125,000 сомониш мега. бардруи ғарибон, шумо метавонед ки як хонаи заминиро 1,22,000 рубл да бихарен. хулосаи видео зури бадайда лайка бижиқ тамошо ки мерим акустуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди Бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میآمده. бардруи азиз, аки тайёрен ма видеоро сар кунам. тайёр бошен, як чойник лимончоя дар пештон бигирен, видеои имрӯзаро то охирша тамошо кунед. дӯстони азиз, мошини фурӯшии Nissan Maxima Americanka будай. бе перекидка Nissan Maxima Americanka. соли баромадаш 2004, сӯзишвориш бензин, абъём мотораш 3. бардруи азиз, мотораш 3 ам боша, камрасходай мега. коробкаш автомат, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора, 10 моҳи дига танировка доштай, 4 дар электропакет, 4 та баллони нав задагӣ, чхолош навай. бардруи азиз, монитор, задни камера ҳамаш чоткияй, печка кондисионераш кор мекуна. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғанда будай. ҳамин мошин нарша гуфта ки 67,000 сомонӣ бугу. бардруи азиз, мошинча чотки будай, не ки 67,000 сомон. ана соҳиби мошин гуфтагия ки ягон мошинои мисол арзонтар боша, болои пулам бита мешава. номерои телефонаш ҳаст, WhatsApp дора, занг бизанен ё алиш кунен ё бихаренаш. бардруи азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, лайкакора фаромӯш накунед. дӯстони азиз, Lada Largus будай. Lada Largus. соли баромадаш 2008 сол, сӯзишвориш бензин, абъём мотораш 1.4 сепияй. гарини бақувватайне ки мотораш 1.4 сеп, мисол кашишаш зурайда. коробкаш механика, кондисионер дора, хадавоиш 100%. бардруи азиз, хадавоиш мега 100%, 4 та баллони 90% дора. мошин айчот снят кардагӣ тайёрай. фақат бардруи азиз, миёй пула варақ мезанӣ ва мошина мегирӣ, мераӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки пешина номаш Кӯйбеш. нарша гуфта ки 45,000 сомон бугу, бо арзон мешава. бардруи азиз, компаниякай Баха, компаниякай Рӯзиқила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта, мақсад ҳамин бародаро да занг мезанед, адрестона мегӯян ки ҷои да мисол ҳамин бародаро да удобния мераванд, шуморо ай ҳамҷа мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меоранд. бардруи азиз, мошиношон мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай. ана нарх навоша мисол фарқ мекуна ай дига мисол компанияҳо. нарша гуфта ки 8,000 рубл бугу. агар занг бизанед, бугӯй ки номероро ай канали Саудотеҷа гирифтам, шумо да скидка мекуна. и бародара гӯш кунед. такси граница, инам бо соғ саломат рафта ва инҷа варидот ҳама 100%.
در این نمره که همجا میبره تماس بگیره میبرن تو سوق سلامت میاره تو. бардури азиз хонаҳои арзон дар гузаштем хотири хонаҳои арзон лайкҳоро фаромӯш накунед. бардури азизи хонаи десен ҳам фурӯшие ҳам алишӣ бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи варзоб қишлоқи чорбоғ 8 сотиқ замин зиёдтарай ду дар хонаи времянка кардагӣ ремонташ коробка будай ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона се тарафш маҳкам кардагӣ садик магазин қарибай бардури азиз яъне ки садик магазин наздик будай мактабаш 1 километр дурай. нархи хонара 260 000 сомон мега арзон мешава алиша мешава ба квартира дар шаҳри душанбе шаҳри исор ё ноҳияи рӯдакӣ. бардури азиз номерои телефонаш ҳастай номерош ватсап дора занг зада бо маслиҳат мекунед. хеле ки гуфтам 260 000 сомон алиша мешава ба квартира дар шаҳри душанбе шаҳри исор ё ноҳияи рӯдакӣ. бардуре ки россия гуфта будем ки квартираи арзон аз шаҳри кӯлоб бумон марҳамат гӯш кунем бардури азизам. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри кӯлоб 10 микрорайон шамсиддини шоҳин дом 4 этажаи 5 хонага квартира дар 1 этаж қарор дора 82 квадрат метрай ремонти хона замонавӣ ба дараҷаи олишай бардури азиз ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% кондисионер термиксаш меиста бозорча мактаб садик раи калон маршруткаҳо мисол наздик будай бардури азиз ана квартира ҷои беҳтарин дай ҷои зур дай нарш ҳам гарини арзон гуфтесай нархи квартира 310 000 сомон касе харидор бошен бо муомила дора хеле ки гуфтам 5 хонага 1 метаж 310 000 сомон дар шаҳри кӯлоб маълумотша дар бар экран нависагиам. бардури азизам мегзарем ба 5 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунен як квартираи арзони дига мо дароӣ кардан ана квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат кӯчаи темурмалик гӯш кесем бардури азиз квартира дар шаҳри ваҳдат кӯчаи темурмалик гуфтагиай дом 4 этажа 4 хонага квартира дар 4 этаж қарор дора ремонташ ана шкатур электрикӣ шпаклёвка кардагия бардури азиз ана масъалаи ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% мактаб садик ва инкомат наздик будай бардури азиз нархи квартирара 290 000 сомонӣ мега касе харидор бошем бардури азиз номерои тоҷикистон шамастай номерои россияш да ватсап дора занг бизанем бигӯем ки номерои канали савду тж гирифтам шумо дабо барои нархиш арзон мекунам маълумотша дар бар экран нависагиам. бардури азизам мегзарем ба 6 миллиони имрӯза ана бо диққат гӯш кунен як хонаи дигара аз шаҳри кӯлоб гап мезанам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри кӯлоб тарафи шатал деҳаи лагмон канечкаи маршруткаҳои 7 бардури азиз 5 сотиқ заминаи 4 дар хона ба калидораш кардагӣ ремонташ чихеле ки дар навор дидесен ремонтиш коробкаи таги хона падвал доштаи ов свеч мега памсол ҳамавақт ҳастай пастаяни бидай мақсад ов светаш ҳуҷҷатҳои хона 100% гирди хона ду тарафш маҳкам кардагӣ мактаби 24 масҷид магазин наздик будай бардури азизам ана срочни бояд ҳами хонара бифурӯшанд нархша 125 000 сомон мега касе харидор бошен бо арзон мешава номерои поёнгишта ватсап дора занг зада маслиҳат кунед. бардури азизам мегзарем ба 7 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи навбунёд арентир таксибаза 5 сотиқ заминаи 7 дар хона кардагӣ 7 дар хонаи зурай бардури азиз ремонти хонаҳо миёнаи ов свеч мега ҳастай термексам дора чихеле ки суда сурат дидесен ҳуҷҷатҳои хона 100% гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ тандархона ҳезмхона кухнӣ тапчан ҳоҷатхона аловхона ва 2 ҳамом доштаи бардури азиз 2 ҳамоми дига дора мактаб магазин раи калон наздик будай бардури азиз ана срочни бояд бифурӯшанд хонара яъне ки срочна фурӯхта мешавад гуфтагиай нархи хонара 500 000 сомонӣ мега 500 000 сомон бардури азиз номерои телефонаша занг зада маслиҳат кунед. бачаё чабхи як кофе талха буза ки ба фикрам хобут бурдесай и гапа гуфтам ки камтар шор шаи квартираҳои арзон агӯш кунӣ
квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пеши бозори Корвон гуфтагиай, духонага 1 метр 35 квадрат, дом чанд этаҷа гуфтагӣ нест бардои азиз. Духонага 1 метр 35 квадрат, домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ. Соҳиби квартира маълумот додагие ки ай бозори Корвон 100 метр болотар будай, ба мошинам иваз мешава. нархи квартира бардои азиз 179 000 сомонӣ мега. 179 000 сомон. Мошинам боша алиш мекадай. бардои азиз мегзарем ба 9 миллиони имрӯза, 9 та лайк, 9 та комментияра нависта бошӣ. бардои азиз квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 3 микрорайон. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 49 квадратни метрай. дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. ремонти зур айне ки бардои азиз хеле хиста мисол дар навор дидесен. соҳиби квартира маълумот додагие ки як хонага дар 4 этаж евро ремонт плюс балкон мисол доштай. ана қолинам ҳастай бардои азиз, қолин люстра мисол чизош меистодай. нархи квартирара 178 000 сомон мега. 178 000 сомон. хоҳиш мекунам числаи видеора нигоҳ кунем, барвақттар боша, зангзда маслиҳат кунем. бисёри бардоро як хел вақт ана меган ки ай шаҳри Хуҷандам квартираи арзон бимонен. марҳамат бардои азиз гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, тарафи стари автовокзал. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 квадратай. домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагие ки ана квартира ҷои беҳтарин дай. мисол ҳамаи чи наздикаи мактаб, мисол ҳамаи чи наздик будай, мега касе бигира пушаймон намешава. оби гарма хунак светш пастаяни ҳастай. хона мақсад бардои азиз нав ремонт кардагӣ будай. нархша 189 000 сомон мега. 189 000 сомон. зангзда маслиҳат кунед. бардои азизам апашкоҳо ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки мошини фурӯшӣ яда мошини арзон роӣ кардан, аз куҷое ки хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон роӣ кардан, бардои азиз ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд бардои азиз. ана барои пешравии канали мо як дона лайкира биҷхен. айн бардорое ки мошиношона хонаҳошона роӣ кардан, мисол ҳамин видео паҳн мешава, лайка биҷхен, видео паҳн шава, ам бардоро чизошона буфурӯшам, беҳад кори хуб мешавад бардои азиз. битоне як дона лайкира биҷхен ва дар комментария мисол ай куҷо хона замин квартиратон дар кора комментарияда бинависен. агар хона дар кор набоша бинависен савдо тж ба пеш бинависен. мо мисол мебинем комментариҳои фасони шуморо хеле хирсанд мешем. ва бардои азиз касе ки дар канали мо меҳмонем, форатон ки видеоҳои мара якмин шида тамошо кунед, ҳамин подписатсияра ҷиқидем бардои азиз, зангулачара бологӣ дамонен. подписатсияра ҷиқидем, мисол зангулачара все дамонен, мисол видеои ма шумода мерава. ва бардои азиз дигар гапам надорам то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, дар киҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дастгирира неки фаромӯш накунед. хаяка. салом алайкум бародаро, апа хоҳарам каме мадури телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб агар шумо бихарен даставка ашоти мо лабоҷо бародаро бе пула ютуб да бародаро телефон чиз ютуб да бародаро канал дорум. телефон тиҷе да ютуб бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунед, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро, алиши болоисум ай пеш гам мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо даставка бесплатна, лабоҷо 28 шаҳр на вилоят хатм ашоти мо бародаро даставка бе пула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамя. номерои мо 907 89 18 бародаро 300 сом мехари, 400 сом мехари, лабои телефона бародаро дорим. лайкора бизанем, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя. бародаро ки кадоме мақсад тикток дорин, ютуб надорин, ютуб да телефон тиҷе биза, ютуб да бародаро канал дорум. да ютуб телефон тиҷе, ютуб да телефон тиҷе, точка бизанем бародаро, точка бизанем, ютуб дам канал дорум. телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро, лайк шапак не тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана пешакасмон телефон хариби бардар дар паноҳи худо боши.